дирӯз писари шоирони халқии Тоҷикистон Озарахш ва Фарзона аз олам даргузашт. Дар ин бора як манбаи наздик бидуни овардани номи насабаш хабар дод. ӯ дар курси сеюми донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Бобоҷон Ғафуров таҳсил мекард. тибқи фарзияҳои марги ӯро ҳар гуна баҳо медиҳанд. яке мегӯяд ки ӯ дар дарёи сир ғарқ шудааст, дигаре мегӯяд ки ӯ ба садама дучор шудааст. савубин тамоман андешаи дигар дорад. ҷанозааш имрӯз расу соати 10:00 пеш аз намози ҷумъа дар маҳаллаи зисти падараш баргузор гардид. шоир Озарахш падари ӯ зимни як мусоҳибааш Маҳрумро тавсиф карда гуфта буд ки ҳумоюн дар як маҳфили шеъраш дар театри Камоли Хуҷандӣ шеъре бо оҳанги ҷолиб дар басри Ватан суруда буд ва умед дошт писараш ҳунарманд мешавад. ҳумоюн Каримов писар амаки овозхони машҳур Фараҳманд Каримов буда ҳамагӣ 21 сол дошт. ӯ дар айёми ҷавонӣ, дар айёми пурҷӯши хурӯши ҷавонӣ ҷони худро ба ҳақ таслим намуд. биёед дӯстони азиз, бародарони азиз, умри инсон ғанимат аст ва дар қимат будани умри якдигар барои ҳамдигар дуогӯ бошем. ҷоят, макони охиратат обод бошад. эй ғурамаргӣ аз дунё сер нагашта.